тибби чинӣ ба шумо беҳтарин неъмат-саломатӣ ҳадя мекунад. Маркази ташхисии табобатии тибби чинӣ дар шаҳри Душанбе табобати як силсила бемориҳо аз ҷумла мондашавии асаб, қанд, псориаз, экзема, чӯраи сутунмӯҳра, миён ва гарданро бо усулҳои анъанавии тибби чинӣ аз ҷумла акупунктура, гиёҳдармонӣ ва масҳҳои махсус пешниҳод менамояд. табибони ин дармонгоҳ иллати сафедшавии пӯстро ки бо номи витилего ва псориаз машҳур мебошанд, бо истифода аз усулҳои махсус аз ҷумла акупунктура ва гиёҳдармонӣ дар муддати аз 3 то 6 моҳ табобат мекунанд. дар ин дармонгоҳ бо усулҳои номбурда экзема низ бо муваффақият табобат карда мешавад. барои халосӣ аз экзема ҳамчунин беморон аз ваннаҳои гиёҳӣ истифода мебаранд. грижа ё чӯраи сутунмӯҳра аз зумраи бемориҳои дардноке мебошад ки маризонро хеле азият медиҳад, зеро дискҳои осебдида ба торҳои асаб фишор оварда боиси дарди ҷонгоҳ мегарданд. дар маркази тибби чинӣ мо чӯраи гардан, миён ва дигар қисмҳои сутунмӯҳраро бо усулҳои махсус маҳз, акупунктура ва гиёҳдармонӣ табобат карда шуморо аз дарди тоқатфарсо раҳоӣ мебахшем. табибони маркази тибби чинӣ омодаанд ба гирифторони диабети қанд, бехобӣ, хастагии асаб ва дигар бемориҳо низ дастиёрӣ дароз намуда ба онҳо беҳтарин неъмат-саломатӣ ҳадя кунанд. суроғаи марказ: шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи деҳотии 50 назди диагностика. телефон барои тамос 88 111 1441. барои маълумоти бештар ва гирифтани машварати ройгон метавонед ба марказ тамос гиред.